Ассалому алейкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали Душанбешо ва канали Бобоҷон офисиал ва инстаграм канали Бобоҷон Амачо. Бардоим ҳама каса хубен, тинҷен ҳама каса хуш омаден. Хоҳиш мекунам ай ҳаматон ятай лайка бизанен, меҳмонот подписатсака. Чиптагире чипта табиги шерои на рӯзи туям, яъне ҷанбаси туям уҷа наздики бад чидеса. Ҳамагӣ 1120 туман чиптаи дига монагия. WhatsApp Сбербанк мо як меброя амҷа +791 633 ҳамин номери WhatsApp мо ами Сбербанк карта ба номи Бобоҷон эсай. Я дастгири пабрат сикне шерои нара билета аксияш дега, яъне чипта аксияш дега 3 донаш 500 сум русӣ. Хит кардина 3 дона 500 сум русӣ. Я ҳаракат кинен, инави рӯз буд кинен пага бозӣ. Пага бучи рӯзи дига бозӣ. Ҳамаш дар дасти шумо ай. Ҳаракат кинен тесарак бучава бозӣ нава саатин бо бозӣ нав бо девонагӣ бад медорад. Инак як ҳафтае буд ки канали Бобоҷон Амачо маҳкам буд. Шакли худо ҳушидай бо нормали шидага. Ба он хотир дастгирӣ кинен пешаи аймон зиёд мешавад. Худо нигарбони ҳаматон, худтон эҳтиёт кинен. Пишти ман дар видео мошин рафтаи 5 та мошин 100 та конверти пулӣ успед ки билет бигиред. Худо нигарбони ҳаматон.